салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. аз бозии Ливерпул ва Реал Мадрид оғоз мекунем. баъди расидани тӯб ба дасти Чуамени, мухлисони Ливерпулу Барселона номи тими шоҳонаро иваз карданд. Реал Мадрид. ҷавоби мадридиҳо ин аст ки пеналтии тозаро дар афтиши Винисиус надоданд ва ҳолати нобозӣ низ аз ҷониби довар ба назар гирифта нашуд. вақти зарба задан Чуамени дар дохили ҷаримагоҳ буд ва довар ишораи идомаи бозӣ карду баҳсу ҷанҷол ҳеҷ суде наёвард. Ливерпул дар бозии чоруми худ тими шоҳонаро дар Энфилд қабул карду бо ҳисоби минималии 1-0 шикаст дод ва ғалабаи сеюми худро дар 4 даври марҳилаи умумӣ истиқбол гирифт. драмаи асосии бозӣ дар он буд ки аввал чанд соли охир дастаҳои мазкур ҳамчун рақибони оштинопазир дар евроҷомҳо ба ҳисоб мераванд. дуюм як нав пайвандӣ миёни онҳо вуҷуд дошт ки шаҳомати бозиро зуртар нишон медод. хаби Алонсо собиқ бозингари дастони ҳардуи тимҳо ба ҳисоб мерафт ва имрӯз дар курсии сармураббигии дастаи шоҳона муқобили Ливерпул баромад. дар Энфилд интизор буданд ки Трент Александр Арнолд чӣ гуна ба майдон мебарояду чӣ тарз бо собиқ рафиқони худ бозӣ мекунад. албатта вақте аз курсии эҳтиётӣ ба майдон баромаданаш садои ҳуштаки мухлисон минбарро ба ларза даровард, вале аз сурхпӯшҳо Мак Алистер гол заду онро бо услуби худи Трент истиқбол кард. Реал дар ин рақобат ғайри идоракунии зиёди тӯб дигар ҳеҷ бартарияте аз шогирдони Арне Слот надошт. ҳисоби бозӣ ҳам ҳангомавӣ набуд, аммо ба ҳар ҳол Реали гӯё ба худомада бояд аз Ливерпули 4 бозии охир пайҳам шикастхӯрда мағлуб намешуд. ҳоло дастаҳо дар ҷадвали умумӣ мавқеи панҷуму шашумро миёни худ тақсим карданд ва дар минтақаи дастаҳои мустақим ба даври яккашниҳоӣ роҳ меёфтаҳо қарор доранд. мисли баъзе дастаҳо дар мавқеи 12-ум нестанд. ана дар бозии Бавария ва ПСЖ бахти футболӣ нақши асосӣ бозид. чӣ тавр? ман оморҳоро мегӯям ва шумо хулоса бароред ки бояд кадомаш ғалаба мекард. шумораи зарбаҳо ҷониби дарвоза 25-9 ба фоидаи ПСЖ, зарбаҳои мустақим 10-4 ба суди ПСЖ, 65% идоракунии тӯб бар муқобили 35 Бавария ба фоидаи ПСЖ, 654 пас бозингарони ПСЖ доранд ва 193 пас бозингарони Бавария. Бавария 3 корти зард ва 1 корти сурху, ПСЖ ҳамагӣ 1 корти зард дошт. аммо билохира Бавария бурид. инро чӣ хел фаҳмем? ин дастаҳо дар ҷадвали умумӣ мавқеъҳои якуму сеюмро ишғол карданд, яъне гавзанҳои имсолаи Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб мераванд ва дар иҷрои дастаҳо воқеан бозии бо шаҳоматро интизор будем. ПСЖ дар 4 даври мусобиқа якум бора шикаст мехӯрад ва Бавария бошад то ҳол мағлубият надораду ҳамчун лидери ҷадвал кори худро идома медиҳад. дар рафти бозии мазкур парижиҳо талафот ҳам диданд. Луис Диас, муаллифи 2 голи Бавария дар бархурд бо Ашраф Ҳакимӣ, марокаширо осеб расонид ки бозингари калидии Луис Энрике бо оҳу воҳ аз майдон берун шуд. баъдан хабари бад ҳам барои мухлисони дастаи маркази Фаронса расид ки табибон гуфтанд Ашрафшо муддати тӯлонӣ аз майдони футбол канор меравад. Бавария бо ин ҳама омори паст ва автобуси немисии худ бо ҳисоби 2-1 ғалаба карду чемпионҳои феълиро аз роҳи худ якнима сохт. имсол ба фикрам бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аз офтоби моҳи август ҳам гардтар мешавад. Ҳанси Флик мехоҳад дастаи Барселонаро тарк кунад. ин хабари ногаҳонӣ барои мухлисони каталонӣ буд. ин марди немисӣ соли гузашта ба даста омад ва дар муддати кӯтоҳ тими Барселонаро ба сатҳи барселонагӣ баргардониду акнун ҷоизаи асосии Евроҷомро нагирифта онҷоро тарк карданист. ҳоло худи Ҳанси Флик дар ин маврид расман овоз набаровардааст. инро аслан инсайдҳо аз расонаҳои варзишии мадридӣ овозаву нашр карданд ва сабаби тарки мутахассисро аз ин маснад хастагӣ унвон доданд. ба иттилои онҳо Флик аз кор дар Барса монда шудааст ва ба наздикони худ гуфтааст ки охири мавсим аз дастаи Барселона меравад. мухлисони Барса бо гузориши инсайдерони рӯзномаҳои мадридӣ бовар надоранд ва итминонашон ин аст ки онҳо талош доранд вазъро дар тими Каталония ноором созанд. дар Лигаи Чемпионҳо Барселона дар мавқеи 12-уму, дар Ла Лига баъди Реал дар ҷои 2-ум меистанд. фикр мекунам соли гузашта вазъияташон хубтар буд. барои ӯ имсол иҷозат надоданд ки дар трансфер бозингарони мехостаашро харидорӣ кунад ва ҳамчунин намемонандаш ки Ямалро ба хости худаш тарбият намояд. Мӯйсафед ба фикрам асабӣ шудааст. боз дар ниҳодҳои футболии ҷаҳонӣ масъалаи баргашти мунтахабҳои Русияро ба мусобиқаҳои футболӣ баррасӣ мекунанд.
дирӯз даъвати навбатии сарони федератсияҳои футболи аврупо ва амрико ҷиҳати баргардонидани мунтахаби Россия ба мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор гардид ва ҳоло хулосаи ниҳоии онро расман расонаӣ накарданд. Вале гап аст ки моҳҳои наздик қарори мазкур асоси воқеӣ пайдо мекунад. Мегӯянд аввал дар моҳи феврали соли 2026 мунтахаби занонаи Россияро ба мусобиқаҳо роҳ медиҳанд. Гуфта мешавад ки фифа ва уефа имкони иштироки дастаҳои занонаро дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон баррасӣ доранд. Даста зери парчами бетараф баромад мекунад ва бозиҳо берун аз кишвар баргузор мешаванд. ана акнун бубинед як гурӯҳ тоҷикбачаҳо дар мамлакати Татаристон чӣ кор карданд. қисса ин хел аст ки соли 2022 як гурӯҳ тоҷикбачаҳои шаҳри Қазон як дастаи хурди футболии ҳаваскорона таъсис медиҳанд. дар соли аввали фаъолият дар ЛФЛ Алматевск дар миёни 14 даста мақоми панҷумро ишғол мекунанд. ҳамин тавр гапу калоча ва овозаву дарвозаи ин гурӯҳи бачаҳо дар мамлакати Татаристон баланд мешавад ва таваҷҷӯҳи дастаҳои дигар нисбати онҳо ҷиддӣ мегардад. соли гузашта онҳо дар фазои футболи татарӣ ҳангома мекунанд. дар мусобиқаи ЛФЛ Алматевск формати 5x5 то марҳилаи нимниҳоӣ мераванд ва имсол аллакай дар се даври аввали мусобиқаи 5x5 Олф Алматевск бо 3 ғалаба лидери ҷадвали мусобиқаи мазкур дар миёни 8 даста ҳастанд. ин дастаро ФК Перс ном мебаранд ки ҳоло шикаст нахӯрдаанд ва умед мебандем ки бачаҳо имсол умуман шикаст намехӯранд. умед Холбоев ва Рамазон Мирзобеков аз асосгузорони тим ба ҳисоб мераванд ки бо сохтани як тими пурқувват ҳолу ҳавову фазои футболи як мамлакати дигарро ба қавле девона доранд. ҳатто як бозингари ин тим Искандар Маҳмадуллаев дар 59 бозӣ 49 гол зад, ҳамчунин 25 паси голӣ дорад ки ин миёни бозингарони лига нишондоди баланд аст. Ки гуфт ки мо дар хориҷа футбол надорем? ба лаҳни ҳаҷмнигори шинохтае биковӣ меёвид. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.